Салому алейкум ба ҳамаи бародарон, хушомадем ба канали Сулейман ТЖ, яъне канали ман мебошад. Брато, подписаться ро аётон наброрен, лайка бимонен, дар комментария бинависен, чӣ хеле мошин дар шумо маҳқилай. Ман мошина барои шумо меом, полный обзор мекунам, шумо ҳаловат мебарен. Ирӯз дар обзори ман Kia Rio 2021 мебошад. Комплектацияш Prestige, моторш 1.6, 6 скорость а мебошад. Ҳамин мошина ман дар шумо чени мефаҳмидагем, мегӯм, ки чӣ хеле минус дора, чӣ хеле плюс дора. Хеле мебинед, мисол, ман гуфтум, чорум поколения Kia Rio, 21 сол. Анами фаро фақат дар комплектация Prestige медирояд. Фарои Optima, мисол, най полоска линзай ку, ҳами фақат дар комплектация Prestige, яъне ки, мисол, Prestige ҳастай ба люкс ҳастай. Мисол, люкс люксшам иншоалло снимать мекунам. Най полосаи сурх беҳад мошина агрессивный мегира, гирифтагиай беҳад мада маҳқилай. Ман намедонам, ха, шумо нависем, ки дар комментария, мисол, шумо чӣ хела. Решёткаш ай К5 Kia, мисол, ҳавай гирифтага, ман фикр мекунам, барои чӣ ки очень, мисол, монанди бадай, беҳад монанди бадай. А так в целом мошин спортивный метова, не ки хай спортивный нестай. На полосаи сурхи поёнша ай Камри 55-ум кузов кардагиан, панҷ меган дар хидмон. Мисол, против туманшам найс девона кардагиан, глянцевый хушрӯ кардагиан. Мисол, дизайнша, мисол, наишам ҳамин ранги Камри кардагиан. Меша ки, ба фикри ман, меша ки ҳамун Камриҳои эксклюзив ай ку, 55-ум кузов эксклюзив дар хидмон дулупа меган ку. Иншолло, ба ҳамин мошино съёмка мекунем тона. Меша ки аввалам, ба фикрам, ҳаминҷа зани 100%. А в целом, мисол, ман фикр мекунам, хай, Kia Rio вообще девонаи бад кардагиан. Ҳамиша барои бачаҳои ёш, мисол, тонировка мекуниша, бо пагняй карда мегардем. Брато, чӣ хеле дидестем, мисол, пушам, пушти мошина, мисол, қафои мошина беҳад девонаи бад кардагиам. Мисол, най фарои светодиодный кардагиам, просто нереальная. Мисол, как Ауди, ба фикри ман, гирифтаам дизайна кардагиам, беҳад хушрӯ метова. Мисол, фарошам девона кардагиам, нашуд иш, мисол, гап неста. Камерашам хушрӯ кардагиам, камерашам качество нишон метиҳам. Ман адри салон, иншоалло, ҳозир ман съёмкатон нишон метиҳам, беҳад хушрӯ нишон метиҳам. Мисол, наи глушителошак бировардагиам, и глушитель нестай, ира диффузор мегӯям, просто ҳамин хе кардагиам, маҳкама. Ё, мисол, якта глушитель дора. Мисол, акам хе кардагиам, ки как будто, мисол, спортивный мошина. Ина ира, мисол, барои ай мошинои 63 AMG ку ҳаваё, ба фикри ман, ҳамин хе кардан. И против туманай. Вақте ки туман меша, борони сахт меша, метавонӣ ки амира включать кунӣ, мошини ай қафо даги тра бина, и слишком рӯшани бадай барои вай. А так в целом мошин вообще чёткай, базебай, ай пушам фасонай. Биё, медурем, дирини салонша нишон метиҳем. Мисол, мешинӣ дар ин мошин, хай, хеле қимат метова. Мисол, Инами мисол дарзои сурхаш, мисол, красный строчка, маълуме ки мисол хеле сидельникош ози чехолай, сидельникош ҳам ҳамин хелай. А так в целом қимат метавад. Мисол, наи мультимедиаш айфонам подключать карда мешавад, андроидам, задний камерашам мисол хушрӯ нишон метиҳад. Вақте рула тов метиҳӣ, инаи каркасный, мисол, наи чизо тов мехӯрад. Удобное, реально удобное. Парковка марковка кардан мада маъқул шид, мисол, созай. А так рулшам девонача кардагиан, мисол, удобное. Круиз контроль дора, худмонда автопилот мегӯянд, автопилот дора, телефон дора. Мисол, аиҷа метавонӣ ки регулировка кунӣ мультимедиа. Вот, а так в целом, мисол, чӣ хеле ки мебинед, инҷа однозонный климат контроль дора, мисол, кондиционер, подогрев стекло, подогрев боковой, подогрев лобовой, подогрев сидений, подогрев рул, подлокотник. Сразу мегӯм, дар комплектация престиж надора, ира худмон задагем, то есть завод надора. Вот фарора барои боло поён кардан и кнопка, мисол, барои подсветкаи салона рӯшану хира кардан. Рӯшана наметавад. И датчик давления, мисол, нишон метиҳад, кадомиш, кадом баллону дамаш биромадагия, на ходу рафтеси, мисол, нишон метиҳад. Ҳайша медонед, мисол, ки отключение АБС, мисол, АБС мекушад. Так, дар комплектация престиж стеклоподъёмник чорта мера. Хай, мисол, управляет боковой, там, мисол, адрес салон управлять мекунӣ. Хай, обычно ҳама машина, может быть, дора. В целом мошин қиматӣ метавон, не ки дора, минус дора. Ман ҳозир минусҳоша дар шумо мегӯм. Метавонанд ки, мисол, пластмасса инамира метонистанд ки ягон сумшон нарасида, мумкин, ман нафаҳмидам да, ягон мерседеси дигар ягон кожаша камтар намедизӣ ки бизанӣ дар инҷа, камтар ҳаловат барӣ. Также, мисол, метавонӣ ки инами красный ку, инами сирх, инами ҷа салон и заводское ҳами сирх. Бла, ман намедонам ки вай кореец пиён будагия, маст будагия, ки ҳамиҷаша краска кадай, ина ҷош аёдиш биромада. Мешид ки ҳамира свети ҳами мекардак, мисол, беҳад бо намного, мисол, лучше метофтак, ба фикри ман. А так, мисол, мешина, любой одам мепурсада, ҳами одамои надидагӣ, мисол, ҳами мошина мешина, сразу мепурса ки ҳами ту худат краска кардагӣ ё ки буд. Барои ҳавай ман гуфтестам ки кореец саҳар дар хиёлам ки хестага биромада, щётка кати краска кардага, пойдёт, короче. Минусош, мисол, дверам дора, инами дарам, мисол, пластика. Мисол, мешид ки ҳамиҷадам хотя бы камтар кусок ҳамиҷада барои дастмониам, мисол, удобно да. Вақте мешинем, бисёр одамо, мисол, япара мемонанд ҳаминҷа, мешид ки камтарак мочалка, ягон кожа, ягон чи мемонданд. Ман фикр мекунам ки бо камтар дига хе метофт. Ҳама ҳами пластика, мисол, ягон хе, ягон чи надора. Мисол, дар пуштиш шиштан удобно ё ки неудобно, мисол, по большому счету, мисол, ман қади ма 1,80-ай, нормальная, мисол, ҷо созай. Хай, сармам намераса, қай дига ҷо мемона, нигоҳ кунед. Дар ҳамин раҳ ин мошин хича чӣ хел чувствовать мекунад, мягкая, жёсткая, ҳамаш ҳама дар шумо мегӯм. Так, мошин, сразу мегӯм тона ки жёсткая, чӣ хел гӯм, тупча буране да. Мисол, хай, мошини нава ягон хел трактор намекунад, не ки жёсткая. Ха, барои ҳамин дежурка мегӯянд ин мошина. Бисёр мошина мехарам, мардум инҷа такси мезананд. Ин мошин неубиваемая, мисол. Камерашам дидем, нигоҳ. Ман шуд гуфтум, ку ҳозир мо да сераҳаем. Ҳозир ман назар додистам. Тов мехӯрад. Рула истоте, то есть истов мехӯрад. Дасти рост тоте, дасти рост. Ҳозир мо проверка мекунем с места. Кани, ҳамин мошин чӣ хел ҷош мера. Ну, дастака, не? Раҳи безебай, барои аввал ҷихидестам, ки мошин чӣ хел хича чувство мекунад. Не, селом, мисол, шустрия, сразу вай мегира, разгон мегира, созай, не ки ҳамин жёсткий ман просто шумо гуфта наметавонам, хе чӣ хела яхе тупай кон мепарте, туп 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 мепара ҳаст мошин. Нашод шумкашам гуфтанию, шумка вообще надора. Сразу мегӯм, мисол, кадом мошинои, кадоме ки мехарам, метавонад ки сразу шумка кунад. Ака, ира экономика бировардагиан, ҳамин бе шумка, бе ягон чи мешавад ки сразу шумка кунӣ. Баъди шумка более-менее фикр мекунем, ки беҳтар мешавад состояние зиндагиш. Да, и у меня один раз был, нахуй, такой добрый. Он сказал: добрый, добрый, нахуй, как захватил, бля. Мы полчаса с ним боролись, бля, прикинь. Ты снимаешь, что ли? А? Давай сними. Знаешь? Бля, қариб саго бигазамуна, прикинь. Короче, давай снимаем дальше, а то я уже забыл, что надо было снимать. Ҳозир ман дар шумо нишон метиҳам моторша, то есть моторш иҷоша, минусоша ҳоли гап мезанам дар шумо. Ха, фикр киненда, ҳамин мешид, ки ҳамин мошин 1 300 000, 1 400 000 неста, метонистанд, ки дар ҳамин ҷа ягон присоска, ягон чимона. Била, би ранги Жигули аже, нигоҳ ки, ира би ранги Жигули кадагиамеша натури. Мешид, ки ҳамҷа ягон насоса, ягон чимонанд, как, мисол, по-человечески мегӯянд, чӣ хеле мегӯянд, ам хеле. А так, в целом, дрини моторуш слишком дарав дарав чиркин меша, барои чӣ ки поён полный ҳуя. Вот, пойдёшь, сними мне, пожалуйста. Вот, вообще защита надорад, дара дара чиркин меша. Ё метонистанд, ки ҳамуҷара хотя бы маҳкам кунанд. Вот, вот, сними, там даже видно, короче, отсюда видишь, они могли бы что-нибудь поставить там. Вот да, комплектация престиж тори мотор да пластмасс меракун надора, бояд инаира бимонанд. Мисол, амиёра накадай, мумкин аёчон биромадай. Именно да ҳамин мошине, да ҳама ҳамин комплектация надоранд. Мотор 1,6 ай, бо дига мегӯм, мисол, 123 қувваи асп дора, 1,4 мешавад ё 1,6. Ха, бисёр кас 1,6 мегира, барои чӣ ки, мисол, тез мера, чем назар а 1,4. Ба ҳам хай мошина, мисол, более-менее созтара 1,4, барои 1,4, 1,6 бисёр мехаранд. Сулейман, что по машине вообще скажешь, нормальная? Ну, в целом, ма фикр мекунем, ки, мисол, мехарид, ҳамин дискои 15 инами родной шай, тонировка, просто буху бигард, бензин мерезӣ. Ба ҳама гуфтанием, ки ин мошино нархошон ягон вақт намеғалтанд. Ҳамин мошин соли 2020 дар автосалон 1 073 000 урусӣ меистод. Ҳози ҳами мошин дар автосалон а 1 400 000 то 2 миллиона. Комплектатсияи, мисол, 1 400 000, 1 300 000, барабан дыши меган, мисол, пустой нашуд. Комплектатсияи барабан дыши меганша, пустой вайш климат контроль надора, мисол, вай тоутяка ранги Опеля кӯҳнака, хеле подогрев сидений надора, задний камера надора, хай, бисёр чун хеле фаро надора, мисол. Вот, биёй, багажам нишон метим, тона бинем. Как обычно, на Нексе открываю же. Багажуш 450 литра, хай, ду лимча орд точно мера, точно. Так что нигоҳ, як бор дига ещё раз сними, як бор дига бинед. А так натури хушрӯ метавонед нигоҳ кунед. Не ки бо плюси бериша нагуфтам тона, металлуш просто жесть. Ман намедонам, ира ами тангендам вай кадаген шерми, видно, вот дидесин, даршам 2021 мисол ами мошино нигоҳ, листай ку, листа ми профнастил. Хай, надора, шумка надора, барои вай хай шумка кини, барои не пешош нормально, пуштош ҷазига бата. Хай, на хай мошин. Что, заканчиваем? Сулейман, что ты скажешь своим братьям? Я что, уверен, что мои братья поддерживают меня. Братов, поддержка кунед мара. Видеои якума хай немного, мисол, кам волноваться дорум. Все равно чихала дар дили дил астае ки, мисол, як первый роликае. Хай, поддержка кунед, подписаться кунед, лайка бимонед. Ман чтобы ҳамин мотивация да, мотивация тиен мада, ман чтобы видеои нав дар шумо съёмка кунам. Любой мошина шумо гап занед, ман мошина меом, дар шумо обзор съёмка мекунам. Чизе медонистагӣ ман мегӯям, лишний от себя не буду добавить. Так что Тоҷикистон ба пеш!